ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, давом медиҳем наворро аз хоҷагӣ тоҷагрои ноҳияи ҳамадонӣ. Ана мо духтароро пайванд ёд додем, духтарҳои маҳаллаи Чӯбеки ноҳияи ҳамадониро. Бинед, ин гурӯҳи зудамалӣ ман аст. Духтарҳо ба ман ҳамчун духтари худам шудааст. Ҳамашро ёд додам. Ана онҷо як гурӯҳ, инҷода ду кас, ана боҳо, онҷода ду кас боҳо, ана он наздиктар биёрам, онҷодам ду се каси дигар. ана ино пайванд мекунанд. Ҳозир ман пайванд кардани духтароро ба шумо нишон медиҳам. Мана кани шурӯъ кунем. Мана ин болошро бурида партофтан ду намуд пайванд мекунанд дар ин ҷо. Мана ин ду каса карда канем нишон дид. Мана так ма шумо биётем. Исто. Қапида исто. Кани қап. Так, исто. Камтар қафо барки хушрӯ хорова. Анаму чуқури хушрӯ хорова. Анаму сарте даста. Якташа. Ман ана ҳардуш истод. Кани исто. Камтар дигар. Шумо ана ам хела кун печон. Кани ана печон. Шуд бисёр бадам. Бас. Боло мебиёяд. Қисми боло гаштро мепечунӣ, ҳа? Молодец, духтарҷон. Шуд канда парто. Канда гиреҳ мекунӣ, ҳа? Мана май гиреҳ кард. Мана якта пайванд, дута пайванд шуд. Якта искана пайванд, якта тагашба буғум пайванд. Пешонда мо накун. Ҷошта, ана ҳами хеле. Ана инаш навоварии ман мебошад. Вақте пайвандро кардем дар кӯча 50 градус гарм аст, мо пайвандро дар дохили салфетка баҷо кардем. Пайвандро мо баҷо кардем. Салфеткаро аз болояш кашидему, бо скотч тобондем, 1-2 ҳафта истад инашаму инашро ҳам. Ки дар ин офтоб одам кӯсуни санг об шуда истодааст дар ин гармӣ. Ана ҳамин хел, ана ҳамин духтаро 6 гектар боғро пайванд карда медиҳанд. Худо хоҳад. 5-шон ҳунар ин духтаро. Кадоми келинкун аст, марҳамат, Чӯбек, ноҳияи ҳамадонӣ келино 5-шон ҳунар. То пайванда метавонанд. ин чобуқу ин алафдарав ин барои ино ҳеҷ. ана хел тамошобинони арҷманд, аъзоёни гурӯҳи Ангур ва боғ тамошо кунед ва бинед духтарои ҳамадонӣ чӣ хел духтарои чаққон ҳастанд. бале, ҳамин хел духтар кӣ дорад? Мири ҳисор надорад. Дидед? дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед.